барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Abi. Bestim ki namiشه. Jolab bolane ki. Abi çıkacağım şimdi. Yani qishloqlar olliymişan. Ovzad. Sara bir hava kaldı.